ҳасанҷон ғафуров 4 сол инҷониб дар намуди ҷудо тамрин мекунад. ин навраси варзишдӯст бо оне ки бо амри тақдир маъюб ба дунё омадааст, азму ирода ва майлу хоҳиши зиёд нисбати варзиш дорад. ӯро бори аввал 4 сол пеш падараш ба назди мураббӣ Алибек Дилшодзода овард, то ба вай намуди ҷудоро омӯзонад. ҳасанҷон гарчанде имконияти маҳдуди ҷисмонӣ дорад, яъне як дасташ маъюб аст, вале дар тамринҳо фаъол аст. бинобар гуфти мураббиаш ӯ назар ба дигар ҳамсолонаш ба машқу тамрин бештар ҳавас дорад ва ҳамаи супоришҳои мураббиҳоро саривақт иҷро мекунад. ғафуров ҳасан яке аз шогирдони ман ба шумор меравад, ки дар синни 7 солагиш ба назди мо омада машқу тамринро оғоз намуд ва ба дасти маъюби худ нигоҳ накарда ҳамроҳи ҳамсолони худ машқу тамринро хеле ҷиддӣ дар як сатҳи баланд иҷро менамояд. аз ӯ мо умеди калон дорем, ки дар мусобиқаҳо иштирок намуда байрақи тоҷикистони азизи моро боло бард. ҳар як вазифае ки мо дар пеши ӯ мегузорем дар як сатҳи баланд ӯро иҷро менамояд. ҳасанҷон ғафуров дар тӯли 4 соле ки дар намуди ҷудо тамрин мекунад, 8 маротиба дар мусобиқаҳои ватанию хориҷӣ иштирок намуда соҳиби 8 медали тилло гардидааст. аз ҷумла ӯ соли 2018 дар мусобиқаи байналмилалӣ оид ба ҷудо дар шаҳри Бишкеки ҷумҳурии Қирғизистон ва соли 2019 дар мусобиқаи байналхалқӣ оид ба ҳамин намуди варзиш дар ҷумҳурии Узбекистон дар вазни 24 килограмм соҳиби медалҳои тилло гардид. ман дар 7 солагим ба ҳамин талор омада машқ кардам. ман орзу дорам, ки дар бозиҳои параолимпӣ парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. ин намуди ҷудо ба ман махбуб аст. ман якчанд бор дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҷои якум гирифтам. гарчанде дасти ман маъюбам бошад ва ин нигоҳ накарда машқро давом медиҳем. ман дар оянда мехоҳам, ки парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. ҳоло ҳасанҷон дар синфи 4-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 деҳаи Тоҷикободи ноҳияи Ҷаббор Расулов таҳсил менамояду дар толори варзишии ланглиф тамрин мекунад. падараш иброз медорад, ки шавқу хоҳиши зиёди ҳасанҷон нисбати варзиш маро водор месозад, ки барои машқу тамрини ӯ тамоми шароитҳоро муҳайё созам, то дар оянда варзишгари хуб шавад. фарзанди ман ғафуров ҳасанҷон мебошад. гарчанд ки аз модарзодиаш дасташ маъюб ки бошад, ба ҳамин гӯштинги ҷудо шавқу рағбаташ хеле зиёд мебошад. фарзанди ман ба ҳамин маъюбиш нигоҳ накарда шавқу рағбаташ ки бисёр ки ҳаст, дар чанд мусобиқаҳои дохилӣ ҷумҳурӣ ва байналхалқӣ ҷойҳои намоёнро гирифт. ман кӯшиш мекунам, ки барои ҳамин фарзандам тамоми шароитҳоро муҳайё мекунам, ки то ин ки тамрин карда варзишгари хуб шавад. ҳасанҷон ғафуров ният дорад ба маъюбии худ нигоҳ накарда машқу тамринро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монад ва оянда дар мусобиқаҳои бонуфузи ҷаҳонӣ Тоҷикистони азизро муаррифӣ намояд. ба гуфти мураббии Ҳасанҷон Алибек Дилшодзода, новобаста аз имконият ҳар як нафаре ки хоҳиш дорад метавонад ба варзиш машғул гардаду ҳамеша ҷисману рӯҳан солим бошад.